салом дӯстони азиз, мана боз бо дастгирии шумон 20,000 гаштем дӯстони азиз. ана худохоҳ дози бо промои эфир рошам мешад. бо ҳамаш дастгирии шумон 20,000 гаштем. Барои ҳамаи шумон як ҷаҳон ташаккури зиёд. мана ҳозир 20,000 шудем, қайд мекунем. ҳозир ба дигидета 5 минути дига промои эфир сард метем. ҳатман бенитон боз наврои навбанав аз шумон ҳамин лайк монда падилиста кардан пешравӣ аз мо мешавад. аз шумон лайк ва падилиста пешравӣ аз мо дӯстони азиз.